ҳамдёрон азиз, як ангури аватар кишмиш ёфтем ҳамҷо дар танаш дорад. Акаи Раҷаб ҳама гиред кунӣ, ҳам хуша гиред ин тараф. ماوی شده ماوی شده است تمام. خدا بسم الله الرحمن الرحیم. کشمش аватар کنی ماوی نشده ماوی ماوی کن ها ماوی چه با مزه хорошо بسیار хорошо انا خیل بسم الله الرحمن الرحیم. انا کشمش аватар در باغ بوناکوش مونده است. نه ҳамдёрон аз қарсашро дидед, бо чунон ширин шудааст ки як мондан гиред ин ангурро. аз ин ангур дар хонаи акаи Абдулло ниҳолаш фурӯхта мешавад. ҳамин ангури кишмиши аватар ниҳолаш 200 сомонӣ. аз хонаи акаи Абдулло харидорӣ кунед. ҳол бо рекламаша мекунем, мебинед шумо. мана ҳамино ҳамаш аватар аст. ҳамин сурхако ҳамин сурхҳо ҳамаш аватар ҳастанд. ҳамдёрон азиз, як пайванди соли гузашта омаде дидем, боз як ангури дигар. ин ангур кишмиши қабихе, кишмиши афсона. кишмиши афсона. майна кишмиши афсона. сорти амрикоӣ. доштастед? ман як дусаташа қарсас када хурум канӣ. намеканад ҳамқадар сахт шуда. инаш кишмиши афсона. занҷабил бури бинед. ана хел афтобда дори. ана хел кишмиши афсона кани. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. як шашда бинем. қарс мекунад. камбурин ширин шудагӣ. ҳамдёрон азиз, вақте ки мегардед дарони боғда, ин ҳамин як кайфияташ ҳамин роҳат. ин ҳамин чашида ҳамин боғ як сюрприз метад шумо дада. як аз дарун якта метад. ана бо аватар дидам. кишмиши аватар. ана қати мавизаш. мавизаш дидед. ангурашро бо мечашем. ина кишмиши аватар. ина дидед? дона пона надест, ҳеҷ кишмиш аст. ҳамдёрон азиз, бо ҳамин навори имрӯза аз боғи худам ба охир мерасад ва баъд ҳамин пистаро нишон дода дар шумо наворо ба охир мерасонам. ҳамин писта аст. баъди борон шумо замечание натияманда ки алафш бисорай. баъди борон бисор шуд алаф. хай дига ҳаҷо медаравем бо пул дар кор ки алаф даравдатием. ана ҳамин аст. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурбоғ бошед, ангурҳо шинонед, роҳат кунед, пистаҳо шинонед. дарахти писта албатта ман баъд аз 15-20 рӯз меравам. ҳарчи зудтар бар ман дархост кунед, пулашро тиҳед ки ман ба шумо писта биёрам. ҳамдёрон азиз, дар паноҳи худо бошед.